алейкум дӯстон, салом алейкум бародарон. Як видео тамошо кардам дар ҳамин интернет, хеле маҳқулум шуд. Ҳамин бародар хос аз бароси Аллоҳ аз ҳисоби хедаш, аз ҳисоби компания Тоҷикон Ҳиҷома мақсад байнобат гирифтанд ки 350 нафар одам, ана як нафар одама ҳаҷ рӯй карда мешавад. Ҳар одаме ки мегӯяд дар инҷа ҳиҷома мекунад. Як донагӣ ё мошинка ё чи? ё қирони карим падарка када меша бародарҷонон. Ҳам видеоро дидам, бениҳоят маҳқулум шуд ки худ як одамам ҳаҷ мерава. Мақсад дар ҳаққи мо дуо мекунад, иншааллоҳ аввалаш худованда хеле савобаш мо дар мерасад. Якумаш димаш ҳар як қироне ки бародарҷон ту метии ин хайри ҷориа мешава. Мақсад ӯ одаме ки агар ки бихона ҳам қирона, иншааллоҳ дар ҳаққи мо дуо мекунад. Кадоме ки қирона мегира мераве мехона. ҳатман биёем бародарҷоно, ин ягон рекламаи плаки нест, ин чиста хос аз бароси Аллоҳ бародаро. Биёем, фикр мекунем ба 2000 ягон ҷотон кам намешавад, соҳиби як қирон мешен, соҳиби як мошинка мешен. Иншааллоҳ яки дар номи худое аст ки ҳаҷи умра дар номита, иншааллоҳ мери ҳаҷ. боқӣ сарбаланд хонаобод зинда ва саломат бародароро гӯш мекунем. салом дӯстон азиз, худо нигоҳбони ҳар як кадамишон боша. Обуначӯи худам, обуначӯи акай Миралӣ, обуначӯи акай Комроншоҳ, ҳоҷи Комрон. дӯстони меҳрубон, Тоҷикон Ҳиҷомаи Проспект Мир ва плюс Тёфлистан ва шаҳри Кӯлоб мо тасмим гирифтем ки як каса аз ҳисоби корхонаи худ аз ҷайби худ мо рой кунем. Тёфлистани моро худтон медонед тӯли 1 сол ё 6 мош аллоҳу аълам аз ҳамин 2500 рубла аз ҳисоби корхона мерава барои ҷалб кардани чӣ меган клиентои худ мо ки ҳам кор хуб шава, ҳам дигар чӣ мега як кас савоб бигира. Акай Миралӣ яхай савет додем, ба савети ҳамдигарӣ иншоаллоҳ як каса бигирем, ҳаҷ рӯй кунем. Агар ки 350 плюс кадме ки ҳиҷома меояд иншоаллоҳ ё палучанд мекунад, баъди ҳиҷома чӣ мекунад? Худат гарзон мушинка падарк мешавад, номнавис мешавад иншоаллоҳ. ва касоне ки намерава, бародар мегирем як китоби Қуръон. яъне ки тӯҳфаҳошу динамуда касе ҳаҷ мерава, дар дафтар нависта мешавад номаш, плюс як мошинка падаркаш мекунад. Агар кадме ки мақсад мега не мерам, мақсад вақт надорам чи, як Қуръона тӯҳфаш мекунад. Аз барои худои Акай Миралӣ гап занед. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш ягон гапу хабари зиёдӣ нанависед. фи сабилиллоҳ аст. Аз барои худо аз ҳисоби ҷайби худмон рой мекунем. Барои хай кора разнабраз мегуфтем, улични разговор ҳархела кардандаго то ҳамин хамегум ака ки ҳамин як каса ки аз ҳисоби худтон рой мекунед, худованд ахои дунёро набинем. Амин. Амин шериф. худованд ҳам бародара ё ки апа ё ки модара ки рой мекунед, иншааллоҳ аввалаш худованда хоҳӣ нахоҳӣ ӯ одаме ки мерава дар ҳаққи мо дуо мекунад иншааллоҳ. боқӣ хонаобод зинда ва ҳамин мардака пурски ҳози алҳамдулиллоҳ кор хуб рафтааст. омадаистем бародаро? омадаистем. ина бародарҷоно иншааллоҳ бениҳоят хушам кори бачаи аввал массаж, фитобочка, ҳама массаж нишонтон метемшеду на хитон баъди чашмтон тамошо кунем. Фитобочка мекунам. бале бале. худованд ҳифзтон кунад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. саломат бошед. рамат доред дастгиритон. худо нигаҳдор.